ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам ва подписчикони ҳамешаи канали мо Насим ТД. Дӯстон, подписчикон, рӯзи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. Хулас марҳамат, дар имрӯза навор дӯстон 10та хонаҳои фурӯшӣ дорем. Бо дархости подписчикон буда аз ҳар минтақаи Тоҷикистон барои шумо пешкаш мекунем. Агар шуморо инчунин хонаҳои фурӯшӣ, мошинҳои фурӯшӣ, ягон техника, ягон аппарат, ягон маҳсулот, хулас ягон компания дӯстон доштагӣ бошед, дар WhatsApp рӯй кунед, реклама карда дар YouTube, TikTok, Instagram ҳаракат мекунем, ширинар фурӯхта батем. Зиндаву сарбаланд бошед. Навора бо диққат то охир тамошо кунед. Беҳтарин навориштагай зиёда аз 10та эълон бари шумо числа 24 январи 2024 сол навор кардем баъди шумо. Хонаҳои фурӯшӣ 1000 рубли урусӣ баробар ба 121 сомон мебошад. навора бо диққат то охир тамошо кунед. ба ҳаматон дӯстон тамошоби фарогатро хоҳон ҳастем. дӯстони азиз, нафароне ки телеграм доштагӣ бошед, мо телеграм канал кушодагӣ ҳастем бо номи Насим ТД. аввалин шуда дар ин канал, яъне ки аз нархи навои техникаҳо ва мошинҳо, хонаҳо бохабар мешавед. Силкаи телеграм канал дар таги комментария закрипид шудааст. ҳама каса бодорем подписатсия кунед, иншоалло ки беҳтарин мешавад. мақсад ки наворҳорам дар ӯ канал мепартоем. раҳмат барои дастгириятон. дӯстони азиз, инак аввалин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи назди ҳавлигӣ дар шаҳри Кӯлоб дар деҳаи Обушорон гуфтагии ширинар, дорои 5 дар хона ва масоҳати умумии заминаш 6 сотиқ заминро дӯстон хулас ташкил медиҳад. нархи ин хона 350 000 сомониш мега. ремонтҳои хубу замонавӣ. нафароне ки аз шаҳри Кӯлоб дӯстон 5 хонага мехостем, 5 дар хона бо нархи 350 та фурӯхта мешавад. аз номи ютуби мо Насим ТД занг бизанед, худо хоҳад боз арзон мешавад. рақамҳои соҳиби хона 918 82 83 89 қад муроҷиат кунед. маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, инак дуюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи назди ҳавлигӣ дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Истиқлол гуфтагӣ дӯстон, дорои 3 дар хона ва 6 сотиқ замин дорад. шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол, 6 сотиқ замин, кухни, ҳаммом, дарахтҳои мевадиҳанда дорад. пушти дарвозада оби чашма холад. дӯстони азиз, марҳамат, шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол, нархи хона 250 000 сомониш мега. гирду атрофи хона дӯстони азиз маҳкам дар рақамҳои рӯи экранда 556 02 50 00 қади муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқтари ҳамин хонаро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, нафароне ки чунин хонаҳои фурӯшиё ки ягон техникаву аппарату мошин доштагӣ бошед, метавонед дар WhatsApp рӯй кунед, реклама карда худо хоҳад дар муддати кӯтоҳ реклама карда фурӯхта медиҳем. зиндаву сарбаланд бошед. ҳазор раҳмат барои дастгириятон. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи назди ҳавлигӣ дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур мебошад. ширинар, марҳамат, дорои 2 дар хона, ремонтҳои хубу замонавӣ. хулас барои зиндагӣ кардана хона тайёра. 3 сотиқ замин дорад. нарх 285 000 сомониш мега. кухни, баня, ҳамаи чиз дорад барои зиндагӣ кардан. дӯстони азиз, хулас мо ҳамин маълумотҳои хонаро дӯстон аниқ шаметем. далши ки мақсад чизе ки лозимтон бошад, далша аз хуҷон пурсон мекунем. нархи хона 285 000 сомониш мега. марҳамат, занг бизанед. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Муллотугма, дорои 3 дар хона дӯстон, 10 сотиқ замин дорад. калидор, ҳаммом, кухни дар дарунаш, ремонтҳои нав кардагӣ, гирду атрофаш маҳкам. дӯстони азиз, марҳамат, хулас ана ремонт кардагӣ тайёр, обу свет мушкили нест, гирдаш маҳкам. дӯстони азиз, нархша 420 000 сомониш мега. адреси параз боз такрор мекунем. дӯстони азиз, ноҳияи Файзобод, деҳаи Муллотугма гуфтагӣ ки нарх 420 та муомилаи хуб мешавад дар назди ҳамин хона гуфтагӣ. нафароне ки дӯстон подписчикон аз ноҳияи Файзобод хонахал бошед, дар рақамҳои 93 580
6450 муроҷиат кунед. маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи бошад метавонед дастрас намоед. дӯстони азиз, инак дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи назди ҳавлигӣ дар шаҳри Ҳисор дар тарафи Шарора. хоб дар деҳаи Уртабоз дӯстони азиз дорои 3 дар хона масоҳати умумии заминаш 4 сотиқ заминро ташкил медиҳад ки нархша 275 000 сомониш мегӯяд. гирду атрофаш маҳкам, дарвоза часпондагиай. 275 та муомилаи хуб мешавад дар назди ҳамин хона. нафароне ки аз шаҳри Ҳисор дӯстон хонаи тайёр мехостед, 3 хонага 4 сотиқ замин 275 та фурӯхта мешавад. марҳамат дӯстон, метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастаи дар шаҳри Душанбе дар поёни Корвонда қарор дорад. яъне ки пушти заправкаҳои Фирӯз мегӯяд, хулос ҳамон тарафҳо дар деҳаи Тубек. 3 дар хона 3 сотиқ замин дорад. нархша дӯстон 340 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, нафароне ки аз поёни Корвон хонаи заминӣ мехостед, марҳамат, 3 дар хона ҳолати беҳтарин поёни Корвонда қарор дорад. хулас нарх 340 000 сомонӣ, гирду атрофаш маҳкам. дар рақамҳои 174 68 37 11 қадим муроҷиат кунед. маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, инак ҳафтумин хонаи фурӯшиамон хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати Сумон, дар хона деҳаи Чашмасор. заминои нав қарор дорад. хулас дӯстон, рӯпарои тула 5 аз 10 5 сотиқ замин. хона сохтагии ҳаммом, ҳуҷҷатхона дорад. ҳуҷҷатҳои хона садфоиза. 5.5 сотиқ замин. нархша 250 000 сомониш мегӯяд дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати Сумон дар деҳаи Чашмасор. дар рақамҳои 300 6000 03 қади. марҳамат дӯстон, ба ҳамин рақамҳо қади метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, инак ҳаштумин хонаи фурӯшиамон хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати Шарора дар деҳаи Уртабӯз, пеши мактаби нав. 4 дар хона 2.5 сотиқ замин. банд-1 кухни дар даруни хона, ҳоҷатхона дар берун, монтаж кадор кадагӣ, шпаклёвка кадагӣ, потолок тайёр барои зиндагӣ кардана, свет гузарондагӣ. ҳуҷҷатош ҳалномаи суд, техпаспорт, ҳамаш қоидавӣ. нарх 455 000 сомониш мегӯяд. марҳамат, дар рақамҳои 908 65 55 00 метавонед ба ҳамин рақамҳо қади дӯстон занг бизанед. дӯстони азиз, нуҳумин хонаи фурӯшиамон квартираи фурӯшӣ ҳастаи дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. духонага 45-47 квадрат метр дар якум ошёна. нарх дӯстон 320 000 сомониш мегӯяд. дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, 320 дар рақамҳои 908 85 08 12. ин дӯстони азиз, мақсад ки домҳои пешина мебошад, домҳои 4 ошёна дар якум ошёна қарор дорад. нарх 320 духонага. марҳамат дӯстон, метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, дигари эълони мо квартираи фурӯшӣ ҳастаи дар Душанбе, ноҳияи Сино, духонага бо масоҳати 55 квадрат метр мебошад дар доми 20 ошёна. ман фикр мекунам дӯстон
яъне ки ин хона қарор дорад дар 14 ошёна, нарх 455 000 сомоныш мега. дар рақамои 907 07 20 07 муроҷиат кунед. маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи Себошан пурсон шавед. дӯстони азиз, зиндаву сарабаланд бошед. навори имрӯзаи мо ба анҷом расид. агар шумоам инчунин хонаҳои фурӯшӣ доштагӣ бошед, метавонед дар ватсайи ман равон кунед. худо хоҳад реклама карда дар муддати кӯтоҳ ҳаракат мекунем, фурӯхта медиҳем. зиндаву сарбаланд бошед. дӯстон, лайкҳоро базанед. аз куҷо ки боз хонаҳои фурӯшӣ лозимтон бошад, банависед. худо хоҳад як навор карда баъди шумо пешкаш мекунем. хайр дӯстон.